ширкати ҳавопаймоии Somon Air аз 1 то 15 сентябри соли 2020 ҳудуди 52 парвози иловагии чартериро аз шаҳрҳои гуногуни Русия ба Тоҷикистон анҷом хоҳад дод, изҳор доштааст вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон. вазорат гуфтааст, шаҳрвандоне ки ба ватан бармегарданд бояд бо худ маълумотнома дар бораи сиҳатӣ аз COVID-19 дошта бошанд, ки на дертар аз 96 соат пеш аз омадан ба Тоҷикистон дода шудааст. кӯдакони то 3 сола аз пешниҳоди маълумотномаи тиббӣ озоданд. зикр шудааст, феҳрасти шаҳрвандоне ки метавонанд тариқи парвозҳои чартерӣ ба Тоҷикистон баргарданд аз ҷониби комиссияи махсуси назди сафорат ва консулгариҳо тартиб дода мешавад. вазорати корҳои хориҷии Тоҷикистон таъкид намудааст, ки ба қишрҳои осебпазир пеш аз ҳама беморон, занон бо кӯдакони хурдсол, солхӯрдагон ва шаҳрвандоне ки ба Русия ба сафари хидматӣ рафтанд авлавият дода мешавад.